Ба фикрам, Афсунро бояд ба беморхона барем. Не, не, иҷозат намедиҳам. Ман худам ӯро дар хона хуб мекунам. Меҳмед, писарам, агар ин духтар ба беморхона равад, парешон шуда, ҳолаш аз ин ҳам бад мешавад. Инро ман ҳам намехоҳам, аммо ҷаноби Меҳмедамир. Салом, дӯстони азиз, як дақиқаи шуморо мегирам ва ба шумо як каналеро тавсия медиҳам, ки дар он сериали «Зиндагии талх» аз саҳнаҳои ҷолибаш пешкаши шумо мегардад. Номи канал «Акрам филм» мебошад. Аз сабабе ки канал нав кушода шудааст, на обуначиёни зиёд дорад ва на он қадар видеои зиёд, вале админаш кӯшиш мекунад, ки барои шумо лаҳзаҳои ҷолиби сериали «Зиндагии талхро» пешакӣ тақдим кунад. Ягона кори шумо, дӯстон, канали бародарро дастгирӣ кардан, дар канал обуна шавед ва видеоҳояшро тамошо намоед. Дастгирии шумо барои суръати кории мо хеле аҳамияти зиёд дорад, дӯстон. Дар канали «Акрамфилм» обуна шавед ва ӯро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо — пешравии ҳар яки мо. Вақте дар канал обуна шудед, гирён кардани зангулачаро фаромӯш насозед. Зангулача барои чӣ кӯмак мерасонад? Вақте админ дар канал видеои нав мегузорад, онро шумо якумин шуда тамошо мекунед, яъне хабари видеои нав ба шумо якумин шуда меравад. Салом, ҷаноб Илёс. Ман дар хона истода натавонистам. Аз духтарам Афсун хеле хавотир шудам. Духтарам чӣ хел аст, хуб аст? Мутаассифона, не, бо ҳеҷ каси мо суҳбат намекунад. Агар иҷозати шумо бошад, як ман санҷам суҳбат карданро, шояд ягон фоидаам мерасад. Албатта, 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 шояд ҳолаш хуб шавад. Илёс, биё, шояд дармони Афсунам дар ту аст. Биё бо ман, ҳолаш хеле бад аст, хеле бад. Афсун, ҷонам, мори заҳрнок, кошки доим ҳамин хел бимонӣ, Афсун, ҳамин хел ҳаракат нокарда бимирӣ, дар ҳамин ҷо ҳамин хел пусида биравӣ, Афсун. Бас асте. Ту чиҳо мегӯӣ, ҳа? Ту аз ин кӯдак чӣ мехоҳӣ, ҳа? Айб аст, айб. Ту ҳеҷ виҷдон, марҳамат гуфтани чиз надорӣ. Ин ҳам як фарзанди падару модар аст, ин низ падару модар, азизон дорад. Ба ғайр аз ин, ин як ҷон аст, ҷон. Ту дӯст намедорӣ гуфта, меросҳоямон тақсим мешавад гуфта, ба ин кардаҳоят нигоҳ кун. Акнун маро хуб гӯш кун. Ман дар ҷои истодаам оташ намегирам. Аввал ба ин маро ту маҷбур мекунӣ. Туро бори дигар дар ин ҳуҷра дар назди Афсун бубинам агар, чӣ корҳо аз дастам меояд, ту хеле хуб медонӣ. Сарде, нарас. Худо шифо диҳад. Даф шав. Ист дар ҷоят, хонуми хурд, ист. Ӯ барг буд, ҳамин тавр, не? Бале, барг буд. Чӣ мешавад? Чӣ мешавад? Чӣ шуданашро ҳоло мебинӣ. Хайриддин, Хайриддин! Бифармоед, хонум Ҳулия. Ӯ барг гуфтани писар бори дигар аз дарвозаи ин хона қадамашро ба дохил намемонад. Шунидӣ маро? Шунидам. Фаҳмидӣ ҳам охир? Фаҳмидам. Олӣ. Аз ин пас вохӯриятро бо Берк ман мекунам. Тамом шуд. Ту ба ҳаёти ман дахолат карда наметавонӣ, модар. Чӣ яъне дахолат карда наметавонам? Ман модари ту ҳастам. Он чунон дахолат мекунам, ки дар кор шавад. Дар кор шавад чӣ? Дар кор шавад чӣ, модар? Боз буғӣ мекунед ва ё ин дафъа мекушед? Духтарам. Салом, дӯстони азиз, ба шумо як каналеро тавсия медиҳам, ки дар он сериали «Зиндагии талх» аз саҳнаҳои ҷолибаш пешкаши шумо мегардад. Номи канал «Акрам филм» мебошад. Аз сабабе ки канал нав кушода шудааст, на обуначиёни зиёд дорад ва на он қадар видеои зиёд, вале админаш кӯшиш мекунад, ки барои шумо лаҳзаҳои ҷолиби сериали «Зиндагии талхро» пешакӣ тақдим кунад. Ягона кори шумо, дӯстон, канали бародарро дастгирӣ кардан, дар канал обуна шавед ва видеоҳояшро тамошо намоед. Дастгирии шумо барои суръати кории мо хеле аҳамияти зиёд дорад, дӯстон. Дар канали «Акрамфилм» обуна шавед ва ӯро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо — пешравии ҳар яки мо. Вақте дар канал обуна шудед, гирён кардани зангулачаро фаромӯш насозед. Зангулача барои чӣ кӯмак мерасонад? Вақте админ дар канал видеои нав мегузорад, онро шумо якумин шуда тамошо мекунед, яъне хабари видеои нав ба шумо якумин шуда меравад.